салом алейкум дӯстони азиз, салом алейкум бародарон. Ман бо шумо доктор Беҳроз, ҳамеша дар саҳати хона мебошад. Савол бар ман омадааст аз як бародар ки ҳамин дороҳое ки барои калон кардани мардинагӣ ҳамира ака истифода барем ё не? Ё ки масалан гелҳое ҳастанд ки барои калон кардани мардинагӣ, ё ки баъзан мисол аппаратҳое ҳаст ки вакуум мегӯянд барои калон кардани мардинагӣ ҳамин истифода барем ё не? Ман гуфтани ҳастам ки дороҳое ки аслан ё ки гелҳое ки истифода мебарем барои калон кардани мардинагӣ, ино ҳамаш як муддат ҳастанд. Ино ҳамаш як фанду фиреб ҳастанд. Ино барои як савдо ҳастанд. Барои калон кардани мардинагӣ аслан хеле дору нест. Кӯдак вақте ки аз хурдсолӣ вақте калон мешавад, мардинагӣ узвҳои дарунии инсон ҳама чиз оҳиста оҳиста калон шудан рафта мегирад то вақте ки син сол ба як ҷо мерасад, масалан то 20-21 солагира. Вай ҳоз дороҳое ки барои калон кардани мардинагӣ шуморо тавсия метиҳанд, мегӯянд ки мардинагӣ калон мешавад ё ки дароз мешавад, ё ки истифода мешавад. Ин гапҳо дурӯғ ҳастанд. Фақат калон карда мешавад ба воситаи ҷарроҳӣ калон карда мешавад. А так ту мағза бигирӣ ё ки ягон таблетка бихӯрӣ ки дароз шавад ё ки калон шавад, ин хеле гап несте. Барои ҳамин дӯстони азиз, ба ин гапҳо бовар накунед, ба фанду фиреб дода нашавед ва пулитонро бекор сарф накунед. Ман ҳастам бо шумо доктор Беҳроз. Бадуни канал подписаться кунед, лайк бизоред ва видеоҳои интересни дар пеш гуфтаҳо рафтан мекунам. Шумо бо диққат гуфти гапи чӣ ки чоя дар пешон талхака карда нӯшидан гиред. Видеои моро тамошо кунед. ҳамеша дар сайти хона бошед. Подписация ва лайка фаромӯш накунед. Пеш аз соли 2024 каналро то 10,000 мерасонем. Бародарое ки мехостед ки реклама кунед канал, ин навигери канал реклама кунед. ҳамеша дар сайти хона бошед.